Ассалому алайкум бардорои азиз, ҳама каса чӣ хелен, созаен хубен, саломатиётон хубай, настроенотон созай. Имрӯз набо ма бекор шудам, барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардам. Дар ин навор бародарҷоно як мошини фасона, ин мошин бародарҷоно дар Москва, касе ки мисол дар ғарибиен, дар Россия, ин мошина метавонен ки бихарен, нарша арзонтар гуфтесай ва бардорои як замини дига астай, замини созай, ҷои зурдай, нархиш 79000 сомон ва квартираҳои арзон ҳамнин бисёрай, я сехонагаи дига астай, нархиш 195000 сомон. Хулоса бардоро ва дигар чизои арзон ҳам ҳастай. Видеоро то охиша тамошо кунем бардоро, аз киҷо замин, хона, квартира дар кораи дар комментария бинависен. Ма арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. Ва касе ки хона мошина чизе ки барои фурӯш дорен, метавонен ки дар инами рақамҳо имо WhatsApp шуда дар мо равон кунен, мо барои харидоро рекламаш мекунем. Дӯстони азиз, ҳамун як дона лайкира биҷиқена то охири видеоро тамошо кунен. Рафтем ака. дӯстони азиз, додара ки дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш айзону поёнтар бардоро почааш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. Дига илоҷиш нашида, дидам ки мисол почааш сиёҳ шида, почааш айзону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардоро як ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. Падаршон хоҳиш карданд ки ана бардорои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардоро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардоро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. Хайна бардоро мисол бо хитон гӯш кунен. бардоро пешаи навора сар кардан ака комментариҳои фасонтона мехонам, не ками комментария мада интерес нишид, хушу гӯш кунен. Салом алейкум бародар, пешаки раҳмати калон зинда бошӣ неста ягон одаме ки хайрхоҳ ки мада як хона падарка куна гуфтагиай. Не ки хеле одам боша зур мешава, не ки шеринар ами мадам як хона падарка куна, не ки зури бад мешава да. дӯстони азиз, агар шумо ҳам хеле комментария фасон бинависен, ман шуморо реклама мекунам. ё агар хеле комментария нафуратон бинависен ки мада мисол 4 сотиқ замин дар корай, номрои телефонтона монен ки айкиҷо замин дар корай, айкиҷо хона дар корай, айкиҷо квартира дар корай, бардоро номрои телефонтона монен. Ман дар видеои оянда насиб иншоалло рекламатон мекунам, агар комментария фасон боша. бардорои ҷон ака навора сар мекунем, як ҷода ба қызиқ то охири видеора ёнбош кунен. 1 миллион имрӯзаи мо бардорои хонаи фурӯшии заминаи қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав, 1.5 сотиқ заминда дар хона кардагӣ. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт кардагиай дар ноҳияи шаҳри нав, деҳаи селбурд, гургоӣ меганша номи қишлоқа, хона дар 1.5 сотиқ замин сохта шуда, дар хона ремонт дора, ҳамон мисол ҳастай, ҳамаш соз будай, падвалам дора, бардоро медрои зиндагӣ карда мешава дар хона, ову светам ҳастай, 2 сол шид хидм зиндагӣ кардесам, нашуд нархиш бо муомила мешава. Нарша бардоро ва хоҳарои азиз 140000 сомон мега, арзон алиш мешидай. Касе харидорен занг бизанен. бовар ки нархи созае. бардорои ҷон мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. бовар ки дар Москва мешидам ҳамин мошинаҳози мехаридам. нархи созай бешухӣ. хидма ки дар Россия нестам, не ки дар Тоҷикистонам да. бачаҳои ғариб гӯш кунен, бачаҳои Москва, бачаҳои Россия, бачаҳои Питер, хай дигар ҷоша намедонам, хушу гӯш кунен. мошини фурӯшии Рино, соли баромадаш 2006, сӯзишвориш бензин, объём моториш 1.4 литр, коробка механик, документош 100%, мошин дар шаҳри Москва, дар учёт мондагиай, ягон мошин дар Тоҷикистонам боша алиш мекунем. нарша бардоро ва хоҳарои азиз 200,000 рубл мега, ба тоҷикӣ ҳисобиш кардем ана 27000 сомон мешидай. хай ягон мошин дар Тоҷикистон боша алиш мекунем ё ҳамин мошина бардоро дар Москва 200,000 рублш мега. касе ки пул дорем бешухӣ жилет накунен, бихарен, мошини созай. дӯстони азиз, оли дар ин видеои тамошо кардесен квартираҳои беплам ҳастай. дар ӯ видео квартираҳои бепл ҳастай гуфтам, яш то охири видеоро тамошо кардай, мега ака квартираи бепл нестай ку?
маъне бардро бепул яъне ки арзон ай. Барои ҳамун то охири видеора тамошо кунед. дӯстони азиз, монда набошед. мегзарем ба эълони навбатӣ. ихонаи десембардро қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун номи пешнаш қумсангир кӯчаи Сомониён сентри ноҳияи ҷайҳун дабдай бардора ҳами хона 8 сотиқ заминда 5 дар хонаи мисол фасон кардагӣ ремонт дора, овсвет ҳаст, анҷомхона, оғил дора, калодес барои захираи овам доштай бардро, қариби хонада ана раис палкон, балниса, бозорча, стадион ҳамаи чӣ бардро наздик будай. хулоса ҳами хона дар сентри ноҳия будай. нархша бардро ва хӯарои азиз 280 000 сомон мега. ана $25,000 мешидай. соҳиби хона гуфт ки хай мисол $25,000 бугу. ҳисобш кардем бардро 280 000 сомон мешидай. хай арзонам мешава. номерои телефонаш ҳастай, имо WhatsApp дора. занг бизанед бешухи хонаи фасона бихарен. хонаи хуб айнеки. бардорои азиз, апашкоҳо, модаро, ако дастгири шумо фақат мада чия, яму я дона лайки беплая, комментар да бинависен ака беҳтарин видео. Инам қабл нависен ба худо ма гара нихрасан мешам. Раҳмат барои ҳам бардорое ки мара дастгирӣ мекунанд, зинда бошен. дӯстони азиз, ана як хонаи фасони дига дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, тарафи Чорякорон. 8 сотиқ заминда 10 дар хонаи фасон кардаги айне ки ремонт шуол нигоҳ кунед чӣ хел ремонти фасон айда мақсад хела расход кардаги ай гап нест ба худо. евро ремонт кардаги ай ана свет дора, ови шаҳрӣ ам доштай, ҳуҷҷатош 100%, қариби хонада супермаркет, магазин, медпункт, мактаб, масҷид ҳастай, ҷойсоз дабдай мақсад ҳамаи чӣ наздик. нарша гуфта ки $55,000 бугу. ба сомони ҳисобш кардем бардарҷоно 620 000 сомон мешава. хайуқа намешавае. касе ки ҳамин пул доре бешухӣ бихаре. ай хона ҳеҷ вақт залал намебине. ина номерои телефонаш, занг бизанед харидорои аниқ неки. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам ки як замини 79 000 ҳастай. бардорои ина як замини арзони дига, ҳамун замине гуфтам, ҳамун ай. замини фиши қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, рӯпарои автодромда, поёни вокзал. то бозора 10 минута раҳ бидай. мақсад ҷои зурда нигах ки то бозора 10 минута раҳ. 5 сотиқ заминда фундаменти хона рехтагӣ, гирдиш маҳкам, ҳуҷҷат дора, ошхона ҳам доштай, ову светч бардро ҳастай. бо чизе ки дар кор боша ба телефон мефаҳмонам гуфтесай бардро соҳиби ҳами замин. нархша чӣ хеле ки дар аввали видео ҳам гуфтам, ҳозир ҳам мегум. нархиш 79 000 сомон мега. бешухи нархи созай, бо арзонам мешава. хай бардро мисол пул боша мегири ҳами замина фундаментиш рехтагӣ. хонара месозиву медрои зиндагӣ кардан мегири неки. номерои телефонаш ҳастай, мобигап, WhatsApp дора. маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, замини арзона бихарен. шерои нарак мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ, неки лайкҳоро фаромӯш накарда бошем бешухӣ. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, як хонага дар 9 этаж қарор дорад, 35 квадратни метр, 12 микрорайон. домои пешина хона ремонт кардагӣ. ҳисоби квартира мега ки квартира мисол чистиш на ремонт кардагӣ, лифташ кор мекуна. хай хулоса бардро мақсад ҷойсозда бидай. нархша 171 000 сомон мега. арзон мешава. номерои телефонаш ҳастай, номерои Тоҷикистон. касе харидори аниқ бошен, занг бизанед. дар видеои пешина як бародар нависта буд ки ай шаҳри Ваҳдат ҳам квартира арзон бумонем. бардорои нами квартира десен чӣ хеле гуфтум қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 41 квадратни метрай. дом бародарҷоно навастройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат навистагие ки дар бозорчаи Гилистон, кӯчаи Салимзода. афсус хай бародарҷоно як суратш бидай. хай хона мисол без ремонт, коробка хитон фаҳмен хай чӣ хеле ай. нарша 170 000 сомон мега. арзон мешава. ҷои создай мақсад мегири я ремонтш мекуниву медрои зиндагӣ кардан мегирӣ. 170 000 сомон дар шаҳри Ваҳдат, як хонага. харидоро занг бизанед. дӯстони азиз, монда набошену мегзарем ба 8 эълони имрӯза бо як квартираи арзони дига. ин квартира десен бардро қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, яъне ки Ленский район. касе ки намедона, се хонага дар 2 этаж қарор дора, 70 квадратни метрай. домои пешина хона ремонт кардагӣ ай. соҳиби хона мега ки хона дар наздики чойхона, доми нав, ба ремонтш мақсад таги ай. срочно мефурӯшем. чӣ хеле гуфтам бардро, Ленский район, се хонага, нархиш 195 000 сомон мега. леки бешухи нархи созае.
харидорои аниқ ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба 9 эълони имрӯза бо як квартираи арзони дига, яъне ки квартираи бепила. квартираи фиши бардро қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш Регар, як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 49 квадратни метрае. домои пешинаи хонаро ки нами нав ремонт кардагӣ бидиян. соҳиби квартира мегӯяд ки широка панелни мисол бидай дар ҷои беҳтарин якм микрорайонда шаҳри Турсунзода, мактаб дар наздикиш бидай, раҳи калонам наздик бидай. касе харидор бошен ана бо савдо ҳам мешава. бардро нархша 200 000 сомон мега. арзонам мекадай, алишам мекадай. харидоро занг бизанед. мегзарем ба 10 эълони имрӯза. бача ховд набара. дӯстони азиз, квартира дишен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 22 квадратни метрае. домои пешинаи хонаро нав ремонт кардагӣ бидиан. соҳиби хона мегӯяд ки хона ремонташ навай. пеши фабрикаи ширин харидорои аниқ бошен, занг бизанен, бо нашод нархиш маслиҳат мекунем. 22 квадратаи бадро нархиш 160 000 сомон мега. 160 000 сомон. касе харидори аниқ бошен, маслиҳат мекунем гуфтагие. ина номерои телефонаш бардро, дига маълумотош навистагӣ нест. занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. анаки бардро мегзарем ба як квартираи навбатӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бухтар, номи пешинаш Қурғонтепа. як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрае. домои пешинаи хона ремонт кардагие. соҳиби квартира бардро маълумот бисёр додагӣ нест, фақат навистагие ки ана шаҳри Бухтар, Кайҳонавардон 28, ҳуҷраи 2, ошиёнаи 1. нарша бардро ба хоҳарои азиз 185 000 сомон мега. неки нархи созае 185 000 сомон, як хонага дар 1 этаж 40 квадрат, шаҳри Бухтар. ина бо такрораш мекунем барое ки шумо буфаҳменда шеруинар. ина номерои телефонаш, касе харидори аниқен, занг бизанен. дӯстони азиз, ҳамин хонаое ки реклама кардам, бо соатҳои ана 12 шав занг назанед. ба ин соҳибои хона мара занг бизана, ту чӣ хеле рекламачӣ бига ва мара ҷанҷол кунанд. шеруинар. дӯстони азиз, камкам шӯхӣ накунӣ, зиндагӣ намегзара. барои ҳамун камкам настроен дошта бошам, як хел ҷои видеода камкам қатъи шумо шӯхӣ карда гап мезанам. шӯхӣ кардане бардро хай даҳанам мебурад. чӣ кор кунам охи? хай гуфти гапо. касе ки то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 5 бардро ҳамура биҷиқен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатъи чақчақ када тамошо карден. аз киҷое ки хона намондум бардро, хай парво накунед. иншоалло дар видеои оянда нашид, бо видеои ояндаи дигаре аждад кунед да. хай киҷое ки мисол хона намондум бардро, ҳамҷома дар оина мекунанд. хай ман чӣ кунам охи? хай не комментария да бинависен, ман ҳаракат мекунам ки мисол арзонтар ёфта барои шуморо реклама кунам. ин канали ман сохта шудаге барои ҳамин замини хонаи чизои арзон фақат да, ки чизои қиматда мо кор надорем. ҳамин чизои арзон хадавойтаре, барои ҳамун ҳамвора реклама мекунам бардро. фақат шумо чӣ мегӯянд? дастгирӣ кунед. раҳмат бардро ба худо. дар видеои пешина комментариёта хондам, мисол комментариётаро хондам, беҳад мара дастгирӣ карден. хеле мисол просмотр гирифт, лайк ҳам ҷиқидем. бешухӣ гапто надорам. зинда бошен. битонен ҳамун як дона лайкия ку ба шатае ба бела ягон чиқади бизанен. касе меҳмонен дар канали мо, форатон ки видеои наи мара якмин шида тамошо кунем бардро. ин поён да кнопкаи подписатсия, он ҳамура биҷиқен, ҳамун зангула мебурад. ҳамун зангуларо дар бологиш монед. шероинар бисёри бад гап намезанем ки бад бисёр да яке намефора, бад безеб мешава корубор. бо ақорат накунед. дӯстони азиз, то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар киҷое бошен бардро обод бошен, сарбаланд бошен. хаяка.